Ман Солизода Диловар Эмомалӣ, ассистенти кафедраи информатикаи факултети механикаю математикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Ба ҳамагон маълум аст, ки санаи 28 декабри соли 2023 пахши мустақими паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷаласаи якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати хориҷӣ ва дохилии ҷумҳурӣ баргузор гардид. Дар ин санаи хотирмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд, ки рушди сармояи инсонӣ омили калидии баланд бардоштани сатҳу сифат ва самараноки соҳаҳои иҷтимоӣ, махсусан маорифу тандурустӣ, илму инноватсия ва инчунин фаъолияти самараноки муассисаҳои илмӣ мебошад. Рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардуи босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. Дар робита ба ин ҳукумати мамлакат аз ҷумла вазоратҳои маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, рушди иқтисод ва савдо, молия, Академияи Миллии Илмҳо супориш дода шуд, ки ҷиҳати маблағгузории тақвият ва истифодаи самараноки сармояи инсонӣ тадбирҳои муосирро андешанд. Мо аҳли маориф вазифадор ҳастем, ки ҷавонони имрӯзаро барои баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ ва тандурустӣ тарбият намоем, то ин ки ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ ва террористӣ аъзо нашаванд.